Салом дӯстони азиз, имрӯз ман мехоҳам камтар дар бораи хат омадан аз тарафи Google AdSense ба шумо маълумот диҳам. Ҳамаи мо медонем, ки пас аз оне ки мо $10 кор мекунем, ай Google AdSense мода SMS мебиёяд, ки мо бояд адресу данныҳоамонро пур кунем, то ин ки ояндада ҳамун пин-коде ки ваё рӯй мекунанд картада пайваст карда инҷа сум гирифта тонем. Ҳамин хел мадаям 5 июл буд, SMS омад почтамда и ман ҳамҷаба данныҳоама ҳамаша пур кардам, адрес ҳамае пур кардам. Баъд дар уҷо гуфтагӣ буд, ки в течение 2 ё 4 ҳафта бояд ки мактуб дасти мада омада расад. Аз байн 4 ҳафта гузашт, 1 моҳ гузашт, ин мактуб дасти ман ба наомад. Ба мо хориҷа рафтем, дар уҷа 1 моҳ истодем. Ман фикр мекардам, ки мумкин ки мактуб омадагӣ ман ки нестам, ман хабардор нестам аз ин. Баъде ки мо омадем, ба ватан омадем, ман ба почта занг зада пурсидам, ки ҳамин мактуб ба номи ман омад, ки ваё гуфтанд не, ягон хел мактуб омадагӣ не. Аз байн аз ҳамон рӯзе ки ман заявка подавать кардагӣ будам 2 моҳ гузашт, лекин ҳолиам мактуб омадагӣ набуд. Баъд ман дар бораи ҳамин Google AdSense мактубаш кай меояд, чӣ хел меояд, ҳамаша дар интернет дидам, тамошо кардам, хондам и фаҳмидам, ки бояд бисёриёба ҳамин дар муддати 1 моҳ омада мерасад. Баъд уҷода гуфтагӣ буданд, ки ҳар як блогер ҳақ дорад, ки 4 бор ҳамин заявка подавать кунад барое ки пин-код омада расавад. Агар ки пин-кодаш набиёяд, вай метавонад, ки бо 3 бори дига, ғайри ки ҳамн якум бор кардагӣ буд, 3 бори дига бо заявкати о том, что пин-код ҳолиам дасти вай ба омада расидагӣ не. Баъд ман блогерои ҳамин тоҷико гуфтам, пурсидам 1-2 занака, ки ҳамин хел ман давлата Тоҷикистон кадагӣ ман ҳам хел пур кардам, гуфтанд намебиёяд хидмотда, мо хориҷада чӣ мекунем, вақти оформит кардан данныҳоамонро хориҷа кати пур мекунем да хонаи ягон шиносмон, ягон каси дигар, ки мода мактуб намебиёяд. Баъд манам хостам, ки вая ҳамон странаша изменит кунам, дуромадам, ба номи як дугонам карданӣ шидам. Да чӣ гуфтагӣ, ки ҳамон вақте ки кабинеттон медороед, ҳамҷо гуфтагӣ, ки вы можете изменить страну, лекин намешавад. Манам хел попробовать кардам чанд бор, нашидак. Баъд ба ҳамин номи худам, ҳамин адресои ҳамин тоҷикистони худам бо як бори дигар заявка подавать кардам. Аку дуюм бор шид бигем. Ма ба 2 шанси дигар мондагӣ буд. Баъд ман чӣ кардам, зиқ шидам, хеле зиқ шидам. ҳамин баъд хондам ва тамошо кардам, дидам дар уҷа гуфтагие, ки агар ки аз ҳамон якум боре ки рӯӣ мекунанд ҳамин пин-кода шумо ба ай ҳамун рӯз то 4 моҳ агар ки шумо подтвердит накуне, типа ака ҳамун канал месӯзада, дигар наметавонӣ вай када кода задаю и ҳамун пуле ки ҷамъ мешавад, пуле ки кор мекунӣ, ҳамун дар баланси ту намегузарад. Барои ҳамин зиқ шидам. Баъд шавҳарма гуфтам, ки ҳамхали чияй, ҳамхали проблемаяй наомади семада мактуб, ягон кор кунен. Баъд шавҳарам ҳамин почтаи ҷои истиқомат мода занг зад, пурсид аз ину, ки мактуб омадагӣ ҳаст ё не, ва ё гуфтанд не, омадагӣ не. Ба гуфт мо чӣ кор кунем, мо бояд ки дар вақташ ҳамун мактуба гирем, ин мактуб ба мо хеле муҳимай. Вай гуфт мо намедонем, мо ягон кор карда наметавонем. Баъд шавҳарам гуфт, ки номерои главпоштае медоден, мо ай ваё мепурсидем, мумкин ки ваёда боша ин мактуб. Баъд ваё гуфтанд, ки лучше шумо рафта ай пеш гап занем катишон. Хай баъд мо рафтем кати шавҳарам, ҳамун главпочта рафтем. Уҷода гуфтанд шавҳарам, ки ҳамхел ба номи ҳамхали одам
мактуб омадагими ва ё дидан гуфтанд не ҳеҷ омадагӣ нест. Гуфтанд ки номеротона монен, мо шумода вай мекунем, занг мезанем, агар ки мактуб биёяд. Хай мо рафтем хона, пагоҳ шуд. Асбан як рӯз гузашт, аз ҳамон главпочта мода занг задан гуфтанд ки ба номи фалони фалонӣ мактуб омадагию, шумо метонем биёем барен. Ман хурсанд шудам ки мактуби мо омадагӣ будаем. Мо баъд ҳамроҳи шавҳарам ба главпочта рафтем и аюҷа хай мактуб ма гирифтам. Баъд ман ҳамун занака пурсидам ки апа барои чӣ мактуби ман омадагӣ будаю, шумо ҷои истиқомат роӣ накардем, почтаи ҷои истиқомат роӣ накардем ки ва ё хона биёранд. Ин зана гуфт ки вай мо роӣ кардагӣ будем, обратно хати ту обратно гашт омад. Неким ҳамун боло шуда ман ҳамаш ясна навистагӣ, ҳамун вақте ки ман гирифтам ҳами хатаи Google AdSense, ҳама ваёш даниҳом навистагӣ, хушрӯ фаҳмо навистагиай. Хай гирифтам, чӣ гуфтаниям? Гуфтаниям ки блогер заноне ки шумо дар Тоҷикистон канал мекушоен, бемалол метонен ки адрестона Тоҷикистон пур кунен, неким пешакӣ рафта ҳамун главпочтада огоҳ кунен ки ба номи ҳамхели одам мактуб меояд. Кадоме ки амин Google AdSense адресша Тоҷикистон додагиай, шумо биравен ҳамун главпочта уҷая пурсен, ному фамилиятона мегиранд. Агар ки омадагӣ боша шумода ҳатман занг мезананд. Барои ҳамин шумо мисли ман бетараф нашинен. Ҳамун вақте ки наомад ҷои истиқоматтон, ҳатман главпочта бирен, уҷа пурсон кунен ва ё ҳатман агар омадагӣ боша шумода метиҳанд. Шумоям хатогии мая такрор накунед. Вақте ки мактуб ҷои истиқоматтон наомад, ҳатман главпочта бирен и уҷа иншоалло ки мактубтона мегирен. ин ҳамун хате ки Google AdSense мебиёя мода, ҳамин хате, ҳамина ман 2.5 моҳ ждат кардам ҳамин мактуба. Ман ҳози бо як бори дига заявка подавать кардагиам. Ман ҳоли намедонам ки вай чӣ хел мешавад. Дар уҷа ман хондам якҷоя, гуфтагиай ки тамон 4 боре ки шумо заявка подавать мекунен, ҳамо пинкод як хел мебиёяд. Кани мо ҳамина ҳоли интизор мешавем. Вақте ки диям пинкоди ман омад, ҳамондаям ҳамин коде ки якмушта буд ҳамона ё ин ки не. Пинкод аз 6 рақам иборат мебошад. Ҳамин пинкода шумо дар Google AdSense-тон подтвердид мекунен кабинетонда и картатона пайваст мекунен. Ман Тоҷикистонда картаи Спитаменбанк, картаи визая пайваст кардагиам. Иншоалло ки бе проблема уҷа сум мегирам, вақте ки ҳамон дар шоти ман аз $100 зиёд шавад. Ташаккур мекунам ҳамаи шумое ки вақти худро дариғ надошта видеои мая то охирша гӯш кардед. Лайк монданро фаромӯш накунен, духтаро. То видеоҳои оянда хуш бошен.